Дӯстони азиз, боварӣ дорам, ки аз ин чашма, аз ин чашмае ки Нурободай, ҳамаи шумо ба фикрам, ки аз инҷа об хӯрдем, барое ки оби беҳтарин аст дар инҷо ва хеле бамазаам бигем агар ҳаста. Боло мебироем. Хуб, чашмаро боло ба шумо нишон медиҳем. Мо аз об болош мехӯрем. Ана ин чашмаро дидем, бародаро. Ин чашмае аст, ки қадам аз дуру меяд оби тоза, ҳатто хунак нест. Ман, дӯстони азиз, фикр мекунем, ки чашмаро хеле хеле ёд кардем, ҷади. Ана акнун бубинед. Рафтем, рафтем, рафтем. Ина даст пешаги. Ман, дӯстони азиз, ин ҳамун чашмае аст, ки Нуробода. Аз тарафи ғарб омадам ба тарафи чироғ бигем, Алигалавон рафтан. Ин чашма, дӯстони азиз, рӯ парои ҳамин чашма як остановка сохтагиам.